салом алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Фусият Шаронский, мастери ширкати Атоми. Дӯстони азизи ман, имрӯз ман шумода тавсия метиҳам ки ҳамроҳи яке аз беҳтарин лидерҳои ман Шаҳноза ҳамкорӣ кунем. Рақамҳои Шаҳноза дар рӯи экрана чӣ фоида дорад? Қатъи Шаҳноза кор кардан. Нигоҳ кунед, Шаҳноза кора беҳад сода мефаҳмонад. Яъне ки ёд метиҳатонад, чӣ хел регистратсия шавед, чӣ хел кабинетон будроед, чӣ хел бор закаснед. Ҳамаи ҳамира марҳила ба марҳила шумода нишон метиҳад. Барои ҳамкорӣ кардан фақат чӣ дар кора? Пластиковый паспорт, рақами телефон. Чунки компания Атоми компанияи ҷаҳонияст, шуморо просто ба як номери телефон ё як почта регистратсия намекунад. Чунки маош метиҳад. Ҳар ҳафта рӯзи сешанбе дар ширкати Атоми, агар шумо командатон ба қувват шавад, маош мегиред. Ана барои ҳамкорӣ ҳамроҳи Шаҳноза рақамҳои рӯи экрана бинависед. Шаҳноза офиси худша дар шаҳри Қурғонтепа дора, метавонед ҳамкорӣ кунед. Даставка дора, омӯзиши ройгон дора, розыгрыш дора, яъне ки ҳама тарафа шуморо ёрдам мекунанд ба зинаҳои баланд баромадан. Рақамҳо дар рӯи экран бинависед, мо пурра мефаҳмонем.